Салом дӯстон, дар ин видео мо моҳӣ меқапем ва пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва калимаи ташрита зер мекунем ва дар инҷа клик пайдо мешавад. Клика якчанд бор зер мекунем ва баъд продукт пайдо мешавад. Продукта зер мекунем ва мо 1 танга кор мекунем. Ва ҳамин хел буд ин бора ташрита зер мекунем ва бо клика зер мекунем, продукта зер мекунем ва мода реклама нишон медиҳад. Ин борда рекламаро тамошо менем, 5 сония меравад, креста зер менем, реклама маҳкам шид, тангамонро мегирем. Ва бихоҳем ки пулмон бисёртар шавад, X2-ро зер мекунем ва мо 30 сония рекламаро тамошо мекунем ва реклама ки буд шуд маҳкамш кардем ва мо ба ҷои 1 танга 2 танга кор мекунем. Айна ташрита зер кардем, клика зер мекунем ва продукта зер мекунем ва мо 2 танга кор кардем. Агар барои пуломона гирифтан якчанд бор дар ҳамин рости танга 632 нависадаги баланси мо якчанд бор зер мекунем ва ин инҷа знаки рублда зер мекунем ва моро кашлокмона нишон медиҳад, ки дар кадом кашлокҳо метавонем бигирем пуломона. Дар кашлоки Kiwi Payer мегирем ва 3000 тангаш 30 рубл мешавад. 3000 танга ки кор кардем, пуломона метавонем бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.